Ассалому алейкум. Пешай видеора сар кардан хостум ба нафарое ки видеора тамошо мекунед, нафарое ки мисол документотон безебай барои аэропорти Дамадед ва дуромадан, нафарое ки мисол бор роӣ кардане ва нафарое ки возвращение гирифтанен, иншаллоҳ ватсап дар нависнед ки номрои акай Фарухи наша акай Фарух, номрои акай Фаруха роӣ кун меген, роӣ мекунам, дастгирӣ мекунам, худмонам бошем, иншаллоҳ дастгирӣ мекунем ва видеора сар мекунем боше. Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарое ки видеора тамошо дорен, ҳаматон да ҳурмат, раҳмат барои дастгирӣ, барои комментариҳои хуб, барои бовар кардан билет гирифтан. Чанд қашид Дамадед барам наомада будем, хостем биёем як видео кунем ва чӣ хеле ки дар сурати аввали видео дида будем дар бораи проверка ва нафарои бедокумент одамои Беларусия қати омадагӣ камтарак маълумот битиҳем. Сар мекунем ҳамун комментариҳои худтон ки бисёртар савол метиҳен. аввал ай одамое ки бисёр моро мепарсанд, мегӯянд ки регистратсия дорем, патент надорем. Ако апо хоҳароду дора вақте ки шумо аэропорта медроен, мисол агар яке ки документ парсанд, патент намепарсанд шуморо, ҳами регистратсия дошта бошен, главни регистратсиятона, мисол патентонам бучида боша, регистратсия дошта боше, ягон чи намеган ва беташвиш метонен ки парвоз куне. А нафарое ки патент дорен, регистратсия надорен, метонанд ки айрӯи берегистратсия будан штраф кунанд. Ва нафарое ки савол метиҳен ки через Беларусия омадагем, метонем рафта ё ки возвращение бигирем. Одамое ки возвращение гирифтагиам, мисол пеш спокойно мерафтан, а ҳозир одамое ки возвращение гирифтагиам гирифтан роӣ кардем, бисёртар проверка кардан, таможнида мисол кофтану сурати заграншуна парсидани исусу, лучше ҳамун паспорти худтон қати мерен, бо беташвиш агар ягон штраф, ягон камбудӣ надошта бошен, метонен ки биёен, аи сабаб ягон каса депортам накардиянд ва бид одаме ки ба Беларусия омадагӣ ба паспорти худаш роӣ кардем, рафт бо гашт омад, нашуд иш беташвиш ҳар чори аэропорт метонен ки парвоз куне ва беташвиш бирен. А нафарое ки савол метиҳен ки ай телефон кредит дорем ё ки штраф дорем, дар охири видео мемонам, дар ӯ видео ман монда будам, ин видеомда мемонам. Нафарое ки штраф дорен наспордагиен ё ки кредит дорен наспордагиен, як бародар рафта буд, гуфтам ки видео ки мисол гардондан ё ки ягон чи гуфтан роӣ ки намегардонан аи сабаб ва одамое дам ки мо билет мегирем, мисол ҳамхе проблемаҳо доранд, мо мегӯем ки акаҷон аи сабаб намегардонанд, кадомеш ки бовар намекунад, мегӯем ака агар гардондан билетона ай худмон возврат мекунем. Мақсад ки агарам қали ситуатсияҳо боша беташвиш. Ва баъдан мегӯянд ки печати фаршивӣ дорем. Аз сабаби печати фаршивиам ягон каса гардондагӣ несте. Буд ҳолате ки я апашкара роӣ карда будам, чандта печати фаршивӣ, таможнида хай проверка кардани исусу, лекин сараш додан хест рафт бе ягон проблема. Мисол дидан ки ҳамун печати фаршивӣ дораву нагардонданаша. Главни ҳами сабаби депорткунӣ, проблемакунӣ ай таможнӣ гардондан, якумаш ай 100 000 зиёд қарздор буданд, демаш паспорт тар шидагиай, рангш рафтагиай ё ки даридагиай, а баъдан ягон мисол договорое дора ки иҷозат несте барои биромадан, ҳамун нафароя мегардонанд. Дигараш бисёри одамо бигӯем паштӣ, ҳамаш бе ягон проблема парвоз мекунад. А одамое ки савол метиҳен ки аэропорти Дамадед ва да проверка документ чӣ хелай, мешава ҳолатҳое мешава ки гуфтем ҳамун гапо ай мошин мефурӯем проверка мекунанд, ними даромадгоҳошда, ҳамаи даромадгоҳошда проверка. Хай мақсада ки иҷозатам набоша, мисол хай чӣ мегӣ, мисол документ мепурсанд, маҷбуре ки нишон битӣ, проверка мекунанд. баъзе вақт проверка ҳастай. Худмонам чанд бор дар адел будагием, дидагием чӣ одаморо меёранд, мисол одамое ки возвращение доранд, ора меёранд мекунанд ҳами аделда, ё ки одамое ки документ надоранд, регистратсия надоранд, уже билет доранд, меянд ё ки депортанд, спецприём роӣ мекунанд, баъд аз спецприём билет мегиранд, баъд роӣ мекунанд. Ҳами аэропортда мебинем ки мисол автобусҳо қати тоҷикои худмонро мегиранд, меёранд, роӣ мекунанд. Бе документҳо
лучше ями проверка документ дарда аэропорта ями Домодедово ва Внуково. Жуковский шерметова нашида ҳолате ки мисол документ парсани ёки дигаву дигараш документу вези боша лучше Жуковский ёки Шерметова. Шерметова толка бохтар парвоз мекуна. Одамое ки уже меоянд документ мепарсан мебинен ки вазият безебай лучше чемай уе ки штраф мекунан мебаран адел лучше ягон муомила кунен мақсад ҳамунҷо ҷавобтон бутия бурен баъде ки адел рафтем баъде ки штраф кардан дута штраф ки шавад депорт мекунан ва ай нарх навои билет ҳар як видеом да номером ҳаста иншаллоҳ телефон мекуне ҳаракат мекунем ки арзонтар билетотонро дастрас кунем барои кӯдако ай Москва Тоҷикистон Россия иншаллоҳ додарам ёки апай азиза ҷавобтон метия беташвиш боқи паноҳи Аллоҳ боше саволо боша дар комментария нависе ҳаракат мекунем ки ҳамаи комментариёда ҷавоб гардонем боше. На самолет рафт. Салом алейкум ака Абдулло Тиджи. Ами видеоро агар имконият буса ҳамза партус бачако бисёр переживад ки сан масъала ами штраф да амир агар мемонди зур меси ин авиҷада 10 штраф дӯстум телефон беғарз ау 10 штраф бо кредит гирифтагӣ будам ина гузаштам омам аз 20 минут пеш биромадам аэропорт уҷа кулоб да ина дирома кулоб да хам медам ҳичи гап нест ама 100% я масъалаи штраф даку ягон гап нест ҳеч ка корат надорад се телефон кредит дори 20 000 қарз дори ҳеч ка ҳеч там мегана ка Жуковский паридам ама ина таможни Турсиярам бо ай тараф биромадем ака зал аждан мерем ина ҷура инҷа ҳеч гап хар нест иншаллоҳ ама садай соғ саломат бирем то Москвара ина залаш янда калмай